Ассалому алейкум, бардорои азиз. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба авиакасаи Толибов. Бардорои азиз, имрӯз 25 май соли 2025 боз ҳам як соати дига эфир сар додем ки шуморо аз нархи навои билет бохабар кунем. Хуб, авиакаса ҳастай билетҳои электронӣ дорем ба тамоми рӯи дунё, метавонем муроҷиат кунем. номере ки ҳоз дар рӯи экран дидестен охираш 5497 дами номеро WhatsApp аст бардоро. Касида ки ба куҷое ки билет дар кора ба дилипир метавонен занг занен, билетотона гирифта метиҳем. Марамат кинен, эфира сар додем бародарҷоно, апҳое ки медроен, хоҳароe ки медроен. Саволотон бошад оиди нархи навои билет вобаста ба билет чӣ саволе ки дорен саволотона нависен, ҳамиҷа хонда дар прямой эфир ҷавоб мегардонем. Нафароe ки дар эфир иштирок карда наметавонед, шумо номерои WhatsApp сохранид кунед, дар WhatsApp муроҷиат кунед. ба тамоми рӯи дунё бардорои азиз билет ҳастай. ба пули сомонирам метавонем билет бигирем, ба рублам метавонем бигирем. Чӣ хеле ки шумода удоб набошад, ҳамхел билетона гирифта метиҳем, кортона буд мекунем. марамат кинед, имрӯз 25 май пеш аз ид билетҳо қиматтар шидагиян бародаро. қиматтар не, ҳатто як баробар билет қимат шидагия. Билети рафтан, яъне ки Москва ба Душанбе рафтан, ё Кӯлоб рафтан, Хуҷанд, дигараш то ҳами ида қимата бародаро. Баъди ид бо билет нархш мефурӯяд. ососа ҳамхел фуромадан мегира. ҳозираш да қимат як баробар нархи навои билет қимат шидагия. нархи навои омадан бошад камтар арзон шидагия бародаро. яъне ки нафароe ки аз Тоҷикистон мебиёянд, барои ҳамон нафаро билет арзон шидагия. ислом воиматов, алейкум салом. ака 10 июн Вунукова Душанбе. ҳозир мебинем бародаро. бардорои азиз, ҳамаи нафароe ки дохил мешен ҳатман як дона лайка бимонен ба хотири дастгирии канал, ба хотири дастгирии эфиромон шавад. бо хуб мешавад барои канал, пешравиё мекунем. так 10 июнда Вунукова ба Душанбе 27700 рубл мешавад бардар. 10 июнда авиакомпания Ютейр. ана 11 июнда бошад арзонтар аст. якта билети арзон 23700 рублей. фақат ки як нархе, фақат ки ин нарх як билет акаи Ислом бардар 11-умда. далер нависа салом алейкум, барои чи самолет напаридос Хуҷанд Москва. алейкум салом акай далер бародар, самолетҳо паридест яна Хуҷанд Москва. агар ки задержка мумкин бошад, лекин паридестиян ба задержка мепарам. баъзе рейсода мешавад задержка. ҳамин рӯзам ай Екатеринбург Душанбе рейс буд. пассажир доштем, соати 1:50 бояд мепарид, лекин рейсша бегаҳ намонда, задержка қатъи. ихе шиданаш мумкин аст бародари азиз. ин чизо нормальне. ягон ҷои ҳайратовар, ягон ҷои чизаш нест. нафароe ки муҳоҷират рафтагиян ё ки просто дамгирӣ, меҳмонӣ дига давлатҳо рафтагиян, медонанд задержкаш чия. ин чизо нормальне. чизои баъзе вақт мешавад. хел чанд сабаб дора иран. бода ҳаво мешавад, технически ягон хел самолета осмотр мекунанд ё хулас сабабуш гуногун мешавад. сабаби задержка шиданаш.
ба ҳамин хотир ира ягон кор кардан намешавад бардорам. задержка бошад то қатъ мекунем мепарем. ҳамун вақти соате ки дуюм бора муайян мекунам парвоза, ҳамун вақта мепарем. агар рейс отменит кунанд, пага дамонанд ё ки рӯзи дига дамонанд, дар ин ҳолат мешавад билетона возврат карда, мешавад числоша ҳалиш карда ихе ҳолатуда. агар ки дери баъд кунанда задержка масалан 8 соат бошад, 7 соат бошад, шумо зарур бошед аз дига аэропортҳо агар хоҳем паридан, мешавад ки возврат карда аз дига аэропорт билет бигирем, рафтан гирем бародарҷонон. модарои азиз, апои азиз, касе ки тамошо мекунанд, инам хел масъала аст. касе ки нав дохили эфир мешавад, хоҳиш мекунем як дуна лайка бимонем. клуб Москва баъди ид чанд сум ай? ози бародари азиз мебинем. клуб Москва. клуб Москва бародар пеш аид набарод арзона, ай Тоҷикистон омадана дар назар дорем 21600 рублай. ана баъд аид бо 22500 рубл мешавад, 1000 рубл қимат мешавад. ид ки шашумда бошад, ҳафтум, ҳаштум аллакай бо 1000 рубл қимат мешавад. ай Тоҷикистон омадан бардорои хел аст. рафтан бошад набарод пеш аид қиматай, баъд аз ид бо билет арзон мешавад. беҳрӯзҷон салом алейкум ака, Жуковский душанбе чанд сум бошад? ва алейкум салом ака беҳрӯзҷон, ҳар рӯзуш ҳар хеле бародар, шумо ҳам числоша аниқ кунед, мо гап мезанем, нархша мебинем. Асадулло Мирзошарипов, Тоҷикистон ба Москва. Тоҷикистон ба Москва чӣ бародар, нафаҳмидем саволтона. дина амирӯз напарид, барои ҳамон пурсидам. бародарҷоно, ай шумо ай кадом авиакассае ки билет мегиред намепарад, шумо ҳамун хубтараш ҳамун нафаре ки билет гирифтагиян ҳамонда муроҷиат кунед, шумода гап мезананд. агар худтон билетам гирифта бошед, дар телефонотон сообщение мебиёяд, дар почтаотон сообщение мебиёяд, сабабша мегӯянд. хенес ку шумо билета бихаред, самолёт напарад, ҳамун ба ҳамин тамом неку. ва авиакомпания вақте ки билетша фурӯхт, ва мепара, имрӯз ай пагае ки бояд бипара. хоб, салом алейкум ака, 5 июл чанд сум? алейкум салом бародарҷон, 5 июл билети ки ҷо чанд сумае? пурра карда нависем. ака Жуковский душанбе 16 июн чанд сум бошад? оз мебинем бародар беҳрӯз ҷон да 1002. Жуковский душанбе 16 июн. июн. Так, 16 июн. Жуковский душанбе 24700 рубл бардар. 24700 ҳозирашда нархи ҳамирӯза бардар. бардори азиз, билет ҳами хеле ки ҳозир мебиниш як нарха, як соат пас бин бо нарх мекунад дига шава. ҳамин чизам шумо масалан ба назар бигиред. аҳамияти ин билет чанда Тоҷикистон ба Москва?
бародарҷон, ай Тоҷикистон кадом шаҳраш? Акаи Асатулло. Ай Душанбе Москва дига нархай, Кӯлоб Москва дига нархай, ёки Хуҷандай. Бохтар Москва мепара. Тоҷикистон шумо навистед, нагуфтен кадом шаҳраш. Ака 5 июл, бунуква Душанбе чанд пулай? 5 июл. Так. 5 июлда так 23400 рубл мешавад бародар. 23400 рубле мешавад бародари азиз. бози бародари азиз билет ай Москва рафтан ёки омадан қиматай. Бисёри бародаро солои пеш гирифтаган 10,000, 5,000 ёки 8,000 билет гирифтаган. Ай моҳҳои мақсад июн, июл ёки август бошад. Бародари азиз ози хел нархҳо нест. Дигар билети 8,000, 7,000, 5,000 тамоман озира шуда нестай. Мақсад ай Тоҷикистон омаданам ай 20,000 болоай. Ай Москва ёки ай дигар шаҳрҳо рафтанам билетиш қиматай. Именно ай Москва бошад қиматай ай 20, 25, 30, 30,000 ози ҳами дайни мамед ай Москва Душанбе рафтан боло астай. Ҳами рӯзои пеш аида дар назар дорем бародаро. 4, 5, 3, 2 ҳами числода. Салом ака, Москва Душанбе 10 июн. Чанд сум бошад? Алейкум салом бародар. 10 июн. Москва Душанбе. Москва. Так, 10 июн. Даҳми июн Москва Душанбе. Нархи билет. Так. Оз як дақиқа бародари азиз. Москва Душанбе 10 июн 27,700 рубл бародар. Ай Внукова мешавад ба Душанбе варианти арзонаш ҳами астай. 10 июнда бародарҷон. 27,700 мешавад. Баъд аз вай Жуковский мешавад варианти арзонтар. Так, Жуковский 30,000 рубл мешавад. Агар Жуковскийро нигоҳ кунем ба Душанбера 10 июнда. Хулас нарх наво бародари азиз ози ҳам хеле қимат. Мумкин арзон шавад бародари азиз, зира ози ҳеч гуфта намешавад. Якем ранги порина солои пеш билет арзон меёфтем, мерафтем, ози нестай ҳам нархҳо бародари азиз. 10,000 даже 7,000, 6,000 буд. Билетҳои Шереметова Бохтару Кӯлобу ҳами ҷо солои пеш буд. Ҳам хеле нархҳо буд. Ҳамин моҳҳо далакай. Июн, июл, август. ози нархи наво бародари азиз дига хеле. Рейсҳои Кӯлобам кам шидагия. Пеш ҳамаи Жуковский мепарид Кӯлоб, ҳамаи Домодедов дута рейс буд. Яктаи Жуковский, дутаи Домодедов. Сета рейс буд бародари азиз. ози якта рейсай. Рейсҳои Кӯлоб якта мондагиай Домодедов Кӯлоб. Як рӯза як бор мепара соати 10 шав тамом. Хоб Внукова Хуҷанд буд. Рейсҳои Внукова Хуҷандам нестай бародаро. Фақат Внукова Душанбе ҳастай. Тамом. Рейсҳои Санкт-Петербург ба Кӯлоба буд. Кӯлобам гирифтан ай Санкт-Петербург, фақат Душанбе ҳастай ё Хуҷанд ҳастай. Рейсҳо хеле сократид шидагиам. Хулос. Агар чиқа рейс бисёр шавад, ҳамон хел нарх арзон мешавад. Ба ҳамин сабаб
ҳамин чизам ролш бозӣ мекунад. нарх набуда. Салом алейкум, 10 июн ва 11 чанд сум Самарқанд. Алейкум салом бародар, ай Москва ба Самарқанд ёки ай куҷо ба Самарқанд? Шумо ҳам чӣ ша бигем бародарҷон? Москва, Самарқанд бошад, нависем. Просто инҷа Самарқанд гуфтен иш нофаҳмо. Бародари азиз, нафаре ки меҳмон бошен, ҳама каса дами канал обуна шен. Мо ҳар рӯз кӯшиш мекунем ки 1 соат эфир сартем, нарх нави билета шумода гап занем. Ба тамоми рӯи дунё билет дорем, бародаро, билетҳои электронӣ ҳастанд. Ай Москва 10, ай Москва ба Самарқанд 10 11 июн. خب برادر عزیز، مسکو سمرقند آزی مسکو سمرقند 13400 рублей мешан бародарҷон. Багаж дорад. Якем ин чартерни рейс будай. Чартерниш условияи нағз надорад бародарҷон. Ба ҳамин хотир мо тавсия наметиҳем. Билетҳои чартерни рейс ки бошад, бародари азиз, ненадёжни рейсҳо ҳастанд ино. Одаме ки агар ба ҳазур бошад рафтанаш, хай метавонад чартерни рейсам гирифтан гирад. Хуб, чартерни рейса ба фикрам бисёрӣ медонад бисёри нафарҳо. Хуб, айвоноку аз Самарқанд бе багаж вариант 13200 рубл мешад бародар, бе багаж. Варианти арзонаш. Агар ки багаждор нигоҳ кунем, так, варианти багаждор Москва Самарқанд багаж қатӣ. Багаж қатӣ мешавад так 16100 мешад. 16100 рублей мешад бародари азиз. Бародари азиз, агар касе ки надонад чартерни рейс чӣ ҳастад, чӣ маънӣ дорад, ҳозир як бор мефаҳмонем ки барои ҳама фаҳмо шавад. Шояд баъзе одамое ки ҳаминҷа бошанд надонанд чартерни рейс чӣ маънӣ дорад. Мақсад, шумо рейс дорен рӯзи хайна пага бигем 26 майда шумо рейс дорен. Авиакомпания метавонад ҳамун соати гуфтагиштан напарад. Просто бигирад ба хоҳиши худаш, як рӯз пас монад ёки 2 рӯз пас монад. Ана хулас, вақте ки шумо билет мехарен, билета дарав да шумо рӯӣ намекунанд. Ай кадом авиакасе ки мисол харидорӣ мекунед, билета метавонанд ҳамон як рӯз пеш ай парвоз рӯӣ кунанд. Ёки соатҳои парвоза як рӯз пеш ай парвоз аниқ кунанд. Хулас ҳамин чизои условияи нағз надорад бародаро. На даташ маълума кай мепарад, бухоҳа мепарад, нахоҳа намепарад. Инам хеле ай чартерни рейс ба нархаш арзонтарай. Ба ҳамин хотире ки ҳамин хел худаш да условияи чӣ дорад? Условияи безеб дорад бародаро.
шумо аниқи дақиқ мақсад намепарен ҳамун соат ҳамун рӯзи гуфтагитон мегӯм ку рейсша метавонад то 2 рӯз 3 рӯза чӣ кунад алиш кунад хулас ненадёжне билетона дарав роӣ намекунад соати парвоза дарав гап намезанад фақат як рӯз пешаи парвоза шумо хабар медиҳад ки ҳамин рӯза тайёр шад мақсад парвоза чиста ба плани авиакомпания кор мекунед ба хоҳиши авиакомпания ба фикрам ки фаҳмиден нафарое ки намедонистен ҳамин хеле чартерин рейс дигар рейсҳо бошад ҳамаш аниқа дақиқа соаташ аниқа билета гирифти дарав роиш мекунам кадом авиакасе ки мегирен сразу получатш мекунем числоша медонем кай мепара кадом рейса кай мефуроя ҳамаш сразу аниқа аст а чартерин рейс ҳам хеле марамат кинен бародарои азиз 1 соат дар эфир мешем аллакай ним соат шида эфири моро саволотона тез нависан гирем бародарҷону саволо бошад ҳозир шансе мо дар эфир ҳастем саволотона тен дара ҷавоб гардонем баъди эфир мо дар ватсап мешавем бародаро касе ки билет гирифтанӣ бошад ё бозам саволотон ки бошад дар ватсап саволотона нависан гирем ё ки занг занед гап мезанем чӣ масъалае ки дорем чӣ мушкиле ки дорем бародарҷоно метавонед дар ватсап муроҷиат кунед занг занед бо подробно суҳбат мекунем ина марамат кунем хуб бош брат раҳмат фаҳмидем чартерин рейс саломат бошед бародарҷону саломат бошед билети поездам дорем бародаро касида ки поезд дар кора дохили худи ҳамин россия худаш масалан берунаи россия не ҳамин дохили шаҳрҳои россия ё ки автобус бошад билетша дорем фақат дохили шаҳрҳои россия самолёт бошад ба любой ҷо ҳастем рейсҳои дохилии душанбеу хуҷанд айхмондам ҳаст бародаро ба сомонӣ мегирем касе ки айхуҷанд душанбе меравад ё душанбе хуҷанд ҳаминорам ҳаст метавонем муроҷиат кунем бародарои азиз 17 нафар тамошо дорад лайко кам аста хоҳиш мекунем бародарҷоно агар малол набошад як дона лайка мегузоштем барои ҳамин дастгирии эфиромон 2 дона лайк аст 17 нафар тамошо дорад 2 дона лайка хоҳиш мекунем ку як лайкора бигузорен ҳаракат кунем так маим алишер меша рӯзи 10 июн билет гирам ҳамун шаб ба Самарқанд на бебагаж ручной кладқати акай алишер бародарҷон ҳамун рӯзда камтар рискованӣ мешавад нархи билет якум масъала метавонад қимат бошад дуюм масъала ҳамун шаб мумкин билет наёбем и камтар рискованӣ мешавад ақаллан як рӯз пеш ё 2 рӯз пеш ҳаракат кунед бигиред бо камтар дилтон пуртарай ҳамун рӯз ки рафтӣ бародарҷон мери ки ҳама рейсҳо паридиан рафтиан
ё мебинӣ ки билет 2 баробар қимата ё 3 баробар қимата. Чизе ки дастрочно шиду, чизе ки срочно мешава, ҳадаҳай кору бори ҳами ҳадаҳа худаш ҳами саргардонӣ дорад. Амӯ рӯзака расход нагирем. Так максимум агар натонем чиқа як рӯз пеш гирем, лекин чанд қад пеш гирем бо хубай. 2 рӯз 3 рӯз як ҳафта пеш бигирем билета бо ҳамқа шумода хуб аст. хуб Маъруф Зокиров, Москва Самара 10 июн. хуб мебинем бародарҷон. Москва Самара 10 июн. Москва Самара. Так, Москва Самара бе багаж вариант 5700 рублей мешад барбар. 10 июнда. Хулас инам хел. Ай внукова мешад раис. Ай внукова ҳастай. Нархаш ҳамқа мешад барбар. намаромад кием барбари азиз. پنج دونه لایک شده رحمت نفروی که ده لایک موندین از او رحمت. саволотуна нависан гирем бародарҷоно. билет гирифтанӣ бошен дар WhatsApp муроҷиат мекунед. 5497 номерои WhatsApp ҳастанд. то соати 11 шаб метавонед занг занед бародаро. баъд 11 шаб дигар ҷавоб наметиҳем. вақти кор буд мешавад бародарои азиз. бо 7 саҳар кор сар мешавад то 11 шаб. без выходной кор аст. кор мекунем бародаро. намарҳамат кунед.
ҷамшед саиду салом, билет аз 10 то 20 июн, Москва, Бухтар. Худо нигаҳбон бошад шуморо. алайкум салом бародар ҷамшед, саломат бошед, шуморо худованд нигаҳбон. бародари азиз, ҳозир мебинем 1 дақиқа. ай 10 июн то 20 июн. хоб ай 10 июн то 20 июн билети арзон 16 мешавад, 22300 рубл мешавад бародар. Варианти ай ҳама арзон мешавад. баъд аз ин арзон числаи 23 июнда мешавад, 20400 рубл мешавад. Москва, Фарғона 11 июн. ҳозир 1 дақиқа бародар. Москва, Фарғона 11 июнда 14600 рублей мешавад. 14600. И вариант бе багажа бародарҷон. Без багаж 14600 мешавад. бародари азиз, хуш омадед. Касе ки нав дохил мешен, марамат кинед, саволотона тиен. Эфира як 25 минути дига монда. Саволотона тест зубан гирем. Дар эфир ҳастем, ҳозир ҷавоб гардонем.
билетҳо қимат шида як бора тамом ҳамихе мерава. Номаълум ай бародар. ҳамихе рафтанаш номаълум. билет ҳар соат да метавонад поён шавад, қимат шавад, поён шавад, қимат шавад. Бародари азиз, барои ҳамин мо ягон чӣ гуфта наметавонем. мумкин арзон шавад. арзон шиданаш баъд аями праздникҳо мешавад, баъди ид мешавад бародарҷоно. баъди аввай маълум мешавад ки чанд қабо арзон мешавад. ҳозир гуфта наметавонем ҳичи. арзон шавад хуб ай, барои ҳама хуб ай. арзон шидагии билетҳои омадан фақат вақте ки ай Тоҷикистон мебиёед шумо, ҳам билетҳо арзон шидагӣ бародаро. камтар арзонтар шидагӣ. вақте ки ай Тоҷикистон ягон кас мебиёяд, ё ки Хитон мебиёед, Хештабортон ягон кас мебиёяд, ҳозир хуб ай, арзонтар ай нисбат ба пеш. Алҳамдулиллаҳ. хоб раҳмат омадан Москва хуҷанд бинед. раҳмат барои ҷавоб беҳтарин. Москва хуҷанд бародарҷон, ай Москва хуҷанд. Москва хуҷанд омаданда моҳи июнда ҳозир варианти арзонаш 21300 рубли бародарҷон. моҳи июнда ай хуҷанд омадан. бародарҷонои азиз, хай эфирам ҷамъбаст мекунем. касе ки савол дод, саволашро ҷавоб гирифт. нафаре ки меҳмон бошен, подписатсия кунем, пага эфир мекунем. бо дуруин ягон саволотон бошад, саволотонро додан гирен. касе ки лайк монд, ҳаматонда ҳазор раҳмат. шумодам худованд аҳд дастон дарда набина барои дастгирие ки мекунем. ана авиакасай Толибов дар хизмати шумо ҳастем. ман худам Толибовам бародаро. касе ки надона, ман худам Толибовам. авиакасай худмон билетотона худам оформ мекунам. баъд дилипур метавонед билет харидорӣ кунед аз авиакасаи мо.
خب ما در واتساپ میشیم تا ساعت 11 شب به وقت مسکو. برادرای عزیز بازم تکرار میکنیم، فقط به وقت مسکو. بعد ساعت 11 الکی تمام، با ساعت 7 ساعت کار سر میشه. خداوند نگهبانتون تا ویدیوهای تا افیرهای آینده. اگر نصیب کوشش میکنیم با افیر سرتیم. سلامت باشین.